салому вақт бахайр. хабар аз Хатлон бо мунавваршои Зафар манзури шумо. имрӯз 30 январи соли 2026. инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. шумораи нафақагирон дар Хатлон аз 300 000 гузашт. беш аз 31 миллион сомонӣ ҷудо карда шуд. ҳифзу муҳофизати ҷангалзор яке аз вазифаҳои асосии мост. шарҳи бештари хабарҳо. дар вилояти Хатлон шумораи нафақагирон нисбат ба соли гузашта 4,9% зиёд шудааст. дар ин бора сардори раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи вилояти Хатлон Файзализода Қобилҷон зимини нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. ба гуфтаи ӯ дар соли 2025 нақшаи қисми даромади буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар вилоят аз ҳисоби андози иҷтимоӣ дар ҳаҷми 1 миллиарду 313,4 миллион сомонӣ муқаррар гардида буд. тибқи натиҷаҳои ҷамъбастшуда ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа 1 миллиарду 436,4 миллион сомонӣ маблағ ворид гардидааст, ки ин 109,4% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. Файзализода Қобилҷон таъкид намуд, ки тибқи таҳлилҳои муқоисавӣ ба ҳолати 31 декабри соли 2025 шумораи умумии нафақагирон дар вилояти Хатлон 311,669 нафарро ташкил додааст, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 14,474 нафар ё 4,9% зиёд мебошад. соли 2025 раёсати сохтмони асосии вилояти Хатлон як қатор корҳои сохтмониву васлкуниро ба анҷом расонд. дар ин бора сардори раёсат Абдувоҳид Саъдуллозода зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. ба гуфтаи ӯ тибқи нақша дар соли 2025 аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ 31 миллиону 968 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида, аз ин маблағ 29 миллиону 783,2 ҳазор сомонӣ барои корҳои сохтмону васлкунӣ сарф шудааст. дар аксари соҳаҳо маблағҳои ҷудошуда пурра ё қисман аз худ гардида, иншоотҳои ба нақша гирифташуда мавриди истифода қарор гирифтаанд. раёсати сохтмони асосии вилояти Хатлон иброз дошт, ки ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо ва таҳияи лоиҳаҳои босифат тадбирҳои иловагӣ андешида мешаванд. дар мавсими ниҳолшинонӣ бо мақсади бунёд ва барқарорсозии ҷангалзорҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 199 000 бех ниҳол, 3500 гулу гулбута шинонида шуда, инчунин 579 килограмм тухми ниҳолҳо кишт гардидааст. ин нуқтаро Амиршоҳзода Тоҳир зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон хабар дод. ҳамчунин ӯ таъкид намуд, ки ҳифзу муҳофизати ҷангалзор яке аз вазифаҳои асосии кормандони соҳаи ҷангал ба ҳисоб меравад. дар ин замина аз ҷониби нозирони ҳифзи ҷангал дар давоми соли 2025 ҳамагӣ 492 санади қонунвайронкунӣ ошкор гардида, зарар ва маблағи 231,743 сомонӣ муайян шудааст. маблағи мазкур пурра ба суратҳисоби хоҷагиҳо ворид карда шудааст. инчунин